ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамшарикӣ бо созмони милали муттаҳид ва ҷонибҳои калидии манфиатдори байналмилалӣ аз 25 то 28 майи соли 2026 дар шаҳри Душанбе конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028-ро баргузор менамоянд. Тоҷикистон ҳамчун ташаббускори 10-солаи байналмилалии амал ва ҳамраиси конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 тамоми тадбирҳоро барои пешбурди рӯзномаи об дар сатҳи байналмилалӣ идома медиҳад. Дар асоси дастовардҳои конфронси қаблии раванди оби Душанбе, конфронси соли 2026 марҳилаи калидӣ барои омодагӣ ба конфронси оби созмони милали муттаҳид дар соли 2026 сурат бахшидан ба пешрафт дар самти ҳадафи рушди устувор ва дигар ҳадафҳои мувофиқашудаи байналмилалӣ марбут ба об хоҳад буд. Конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, вазирон, сохторҳои созмони милали муттаҳид, созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, муассисаҳои молиявию илмӣ, намоядагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҷавонон, мардуми бумӣ ва бахши хусусиро барои пешбурди уҳдадориҳо ва таъкиди василаҳои ҳалли дигаргунсозандаи соҳаи об ҷамъ меорад. муҳокимаҳо ва нигаҳдорӣ ва рушди минбаъдаи динамикаи эҷодшуда аз ҷониби конфронси оби созмони милали муттаҳид дар соли 2023, дастгирии рӯзномаи об ва оғози мубоҳисаҳо доир ба конфронси оби созмони милали муттаҳид дар соли 2028 ки дар Тоҷикистон баргузор мешавад, нигаронида мешавад. намояндагон дар нишастҳои пленарии сатҳи баланд 9 ҷаласаи ихтисосиро ки бо мавзӯъҳои муколамаҳои интерактивии конфронси оби созмони милали муттаҳид дар соли 2026 бо созмони милали муттаҳид ҳамоҳанг шуданд, инчунин дар чорабиниҳои пеш аз конфронсӣ, чорабиниҳои канорӣ ва намоишгоҳҳои байналмилалӣ иштирок хоҳанд кард. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамшарикӣ бо созмони милали муттаҳид ва ҷонибҳои калидии манфиатдори байналмилалӣ аз 25 то 28 майи соли 2026 дар шаҳри Душанбе конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028-ро баргузор менамояд. натиҷаҳои асосии конфронс дар эъломияи ниҳоӣ, хулосаи ҳамраисон ва саҳми расмӣ ба конфронси оби созмони милали муттаҳид дар соли 2026 инъикос хоҳад ёфт. конфронси чоруми байналмилалӣ сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 абзори муҳими ҷаҳонӣ барои таҳкими шарикӣ, ҳавасмандгардонии навоварӣ, маблағгузорӣ ва суръат бахшидан ба амалҳои мушаххас оид ба таъмини рушди устувор, фарогир ва тобоварии иқлим дар саросари ҷаҳон хоҳад буд. конфронси оби Душанбе имконияти беназири иштирок дар экскурсияҳои махсусро низ фароҳам хоҳад овард. ин сайру гаштҳо ба иштирокчиён фурсат медиҳад ки бо мероси ғании фарҳангӣ ва таърихии Тоҷикистон аз ҷумла тамаддунҳои бостонӣ ва мероси роҳи абрешим шинос шуда, оид ба таҷрибаи Тоҷикистон дар мудирияти захираҳои об, инчунин инфрасохтори устувори об ва гидроэнергетикии мамлакат маълумот пайдо намоянд. ҳамчунин конфронси оби Душанбе имконияти беназири иштирок дар экскурсияҳои махсусро низ фароҳам хоҳад овард. ин сайругаштҳо ба иштирокчиён фурсат медиҳад то ба мероси ғании фарҳангӣ ва таърихии Тоҷикистон аз ҷумла тамаддунҳои бостонӣ ва мероси роҳи абрешим шинос шуда, оид ба таҷрибаи Тоҷикистон дар мудирияти захираҳои об, инчунин инфрасохтори устувори об ва гидроэнергетикии мамлакат маълумот пайдо намоянд. натиҷаҳои асосии конфронс дар эъломияи ниҳоӣ, хулосаи ҳамраисон ва саҳми расмӣ ба конфронси оби созмони милали муттаҳид дар соли 2026 инъикос хоҳанд ёфт. конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 абзори муҳими ҷаҳонӣ барои таҳкими шарикӣ, ҳавасмандгардонии навоварӣ, маблағгузорӣ ва суръат бахшидан ба амалҳои мушаххас оид ба таъмини рушди устувор, фарогир ва тобоварии иқлим дар саросари ҷаҳон хоҳад буд.